агар ҳама ҳуҷҷатҳои соҳибкорӣ дошта бошанд, инфрасохтор дошта бошанд, яъне як ҳуҷра дошта бошанд ва соҳиби ҳамон мағоза метавонад агенти бонкӣ мо бошад. Мақсади асосии агенти бонкиро гирем агар ин наздик кардани бонк ба мардум, на баръакс, яъне бонк бояд ба назди мизоҷи худ бошад. бисёртар вақте ки мебиёянд мегӯянд ки пулро ворид кунед, чек талаб мекунанд. ман вақте ки мегзаронам сообщение ки мебиёяд нишон медиҳам, мегӯям мана чек бо як хеле ҳаст ки мисол бовар намекунанд. қоғази чеки ман кани гуфта ман аз телефони худам нишон медиҳам ки мана чек ҳаст. Медарояд ба ҳамёни Арванд 10,000, 8,000, 9,000, 7,000 чиқадр зарур бошад дар кам аз як дақиқа ба ҳамёни мобилитон ворид мешавад. ҳар дафъ банк рафта намегирам, аз телефони аз ҳамёни худам пули пакашани худамро пардохт мекунам. салому алейкум дӯстон, хуш омадед ба нашри нави подкасти тиҷорат ва бонкҳо. Фазое ки дар он мо дар бораи рушди соҳибкории хурду миёна дар Тоҷикистон суҳбат мекунем. имрӯз мо дар бораи таъсири қарорҳои рақамӣ дар дигаргунисозии соҳаи бонкдорӣ ва зиндагии соҳибкорон суҳбат мекунем. меҳмони мо Ардаршер Аминҷонов, мутахассиси бахши маркетинг ва пиар дар бонки Арванд ва ҳамчунин яке аз агентҳои бонк Миҷгуна Муминова, соҳибкоре ки ба мардум бидуни ба бонк омадан дар пардохти хизматрасониҳо, қабули пулҳои интиқолӣ ва ҳатто пардохти қарзҳо кӯмак мекунанд. мо инчунин дастгирии ин тағйироти рақамӣ аз ҷониби шарикони байналмилалӣ ба мисли Бонки Аврупои таҷдид ва рушд бо маблағгузорӣ ба тавсеяи дастрасӣ ба хизматрасониҳои бонкӣ барои ҷавонон ва занон баррасӣ мекунем. салому алейкум Ардашер. Салому алейкум Миҷгуна. Салому алейкум Берӯзҷон. хуш омадед ба подкасти имрӯза. ва Ардашер, мехостам аз шумо пурсон шавам ки стратегияи рақамисозии бонки Арванд чӣ гуна аст ва кадом қарорҳои рақамиро шумо аллакай татбиқ карда истодаед? Бонки Арванд дар соли 2022 стратегияи рақамисозии кунии худро барои солҳои 2022 ва 2027 тасдиқ карда буд. ин санади як санади муҳим самтҳои асосии рушд ва тағйиротҳои дар соҳаи рақамӣ муайян мекунад ва ҳадафи он мутобиқ созии хизматрасониҳо ба талаботи замони муосир ва баланд бардоштани дастрасӣ ва сифати онҳо мебошад. мо аллакай як қатор корҳои рақамиро ба анҷом додем. аз ҷумла ба мизоҷон айни ҳол хизматрасониҳои рақамии қарзӣ ва депозитӣ дастрас ҳастанд ки онҳо тамоман ба таври онлайн қабул ва иҷро карда мешаванд. яъне бо замимаи Арванд мизоҷон дар як чанд дақиқа метавонанд ҳамин ҳадафҳои қарзӣ ё амонати худро иҷро кунанд. аз ин меборад ки аз хона берун рафта дар навбат истодан ин ҳамаш нест. аз хона ишта тариқи онлайн қарзу ҳадафи асосии стратегияи рақамисозӣ дар он аст ки хизматрасониҳои бонкӣ чӣ қадар ба мизоҷони мо дастрас, осон ва қулай шаванд. яъне мизоҷони мо аллакай метавонанд дар хона шишта дар як дақиқа бо 2-3 клик қарзро ба суратҳисоби ҳамёни худ қабул кунанд. айни ҳол ин маҳсулотҳо шурӯъ карда шуданд. мизоҷон хело фаъолона аз он истифода ва баҳра гирифта истоданд. модели агентҳои бонкӣ чӣ гуна кор мекунанд умуман ва мизоҷ аз он чӣ мегирад ва худи агент чӣ? модели агентҳои бонк дар бонки Арванд яке аз роҳҳои васеъ намудани дастрасии хизматрасонии молиявӣ ба аҳолӣ мебошад ки махсусан дар минтақаҳое ки филиалҳо ва шӯъбаҳои бонк вуҷуд надоранд. ин як ҳамкорӣ миёни бонк ва шахсони соҳибкорест ки хоҳиши пешниҳоди хизматрасонии бонкиро дар маҳалли зисти худ ё ҷои фаъолияти худ доранд. яъне агентҳоро кормандони масъули бонк дарёфт мекунанд, аммо худи хоҳишмандон метавонанд ба бонк муроҷиат кунанд ки ҳамчун агенти бонки Арванд худро муаррифӣ карда гарданд. яъне Миҷгунахон мебиёянд ба бонки Арванд мегӯянд ки ман мехоҳам агенти бонки шумо шавам. дар ин ҳолат яъне ки корманди бонки шумо гарданд? не, дар ин ҳолат корманд ҳисоб намешаванд, барои он ки бо шахси хоҳишманд
шартнома баста мешавад ва шартнома якчанд муқарраратҳои худро дорад ки ин муқарраратҳо ба фаъолияти худи соҳибкор ё шахсе ки хоҳишманд мешавад ки агент шавад онро бояд риоя кунад. Яъне агенти бонкӣ танҳо шахси ҳуқуқӣ метавонад шавад ки ҳуҷҷатҳои соҳибкорӣ дошта бошад, ҷои макони фаъолияти корӣ ки дар он ҷо фаъолият мебарад, як чӣ мегӯянд ҷои кори худро тариқи дар утоқи кори худ ё ҳуҷрае ки дар он фаъолият мебаранд, агенти бонкӣ метавонад дар он ҷо хизматрасони бонкӣ моро низ пешниҳод кунад ба мизоҷоне ки ба ҳамон ҷо ворид мешаванд. яъне ки намояндаи бонк дар як деҳоти дурдаст бошад аз бонки шумо ҳастанд, дуруст? фарз кардем дар ягон ҷамоати деҳоти дурдаст мағозаи хӯроккории озуқаворӣ ҳаст. Агар ҳама ҳуҷҷатҳои соҳибкорӣ дошта бошанд, инфрасохтор дошта бошанд, яъне як ҳуҷра дошта бошанд, ва соҳиби ҳамон мағоза метавонад агенти бонки мо бошад. Яъне қисман хизматрасони бонки Арвандро метавонанд ба мардум пешниҳод кунанд. Ин хизматрасониҳо аз ҷониби аз тарафи бонк муқаррар мешавад ва асосан 6 раванд доранд. Инҳо мизоҷон метавонанд ба агенти бонкӣ пардохтҳои қарзҳои худро ба анҷом расонанд. Метавонанд аз суратҳисобҳои амонатӣ ё ҳамёни мобилии худ бозпас гардонанд ва фоизҳои амонатҳои худро низ метавонанд аз агенти бонкӣ дастрас намоянд. Мушоҳида карда мешавад ки аз ин мебарояд ки ин хело ба мардум қулай аст ва сода агар гӯем бонк дар назди хонаи мардум аст. Мардум барои рафтан ба шӯъбаи бонк роҳ хело дур аст ё ин ки роҳ камтар қимат мефарояд ки ба шӯъбаи бонк рафта расидан. Дар ин ҳолат агентҳои бонки мо як ёрдамчӣ барои мизоҷони мо мешаванд. ҳам муфид барои бонк аст, ҳам барои мизоҷ барои бонк аст ва ба мизоҷ аст. Дар ин ҳолат на танҳо мизоҷ баҳра мегирад, агенти бонки мо ҳам низ як аз ин даромади иловагӣ бар замми он ки ва бо соҳибкорӣ машғул аст. Агенти бонкӣ қабул кардани пардохт аз мизоҷ, яъне шумо омадед ба агенти бонкӣ, шумо кредит доред, қарз доред аз бонк, шумо омадед дар санаи ки шумо бояд боз пардохт кунед, шумо пардохт мекунед ва дигар ё ҳамёни мобилии худро пурра менамоед ва ҳамин пардохтҳое ки ворид мешаванд ба агенти бонкӣ дар ҳаҷми аз ҳаҷми умумии моҳонаи даромади агент ба агент 0.50% комиссия мукофот пулӣ дода мешавад. агар соддатар када гӯем бо қавле ки рӯзҳо мегӯям сеф плюсе абсолютно сеф плюсе. Дар бонки Арванд мо як ҳамвора ҷустуҷӯ дорем ки чӣ гуна метавонем муносибати мизоҷонро бо бонк беҳтар ва дастрастар созем. Хизматрасони агентӣ яке аз усулҳои алтернативӣ мебошанд ки барои робита бо бонк аст. Аслан аввалан ҳастанд мизоҷоне ки ба сабабҳои гуногун одат кардагӣ ҳастанд ки бо пардохтҳои анъанавӣ ё эътимоди бештар ба шахси ростқавлӣ миллӣ, яъне дар мо баъзе инсонҳо ҳастанд ки ба терминалҳо, яъне ба ҳамёнҳои мобилӣ камтар шубҳа доранд. боварӣ нест. ҳоло ҳам дар байни мардуми мо чунин одамҳо ҳастанд ва одат кардагӣ ҳастанд ки меранд, агар мебинанд корманди бонк пардохт мекунам, пулам дар ҷои даргорӣ рафта дилам пур. Чунин одамҳо ҳаст. Инам як аз сабабе ки мо агентии бонкиро низ ворид кардем. Дуюм, дар минтақаҳои дур чихеле ки аз ин пеш гуфтем, камтар инфрасохтор ва ё сурати интернет камтар шароит намедиҳад ки дар он ҷо фарз кардем шӯъбаи бонкро кушода дар он ҷо фаъолияти пурра барем
ва имкони аҳолӣ ҳам зиёд набошад ҳам эҳтиёҷро надорад. Дар ин ҳолат ҳам низ агентои бонкии мо ба мо як ёрдамчии мо мешаванд. Асосан агар дар мақсади асосии агенти бонкиро гирем, агар ин наздик кардани бонк ба мардум, на баръакс. Яъне бонк бояд ба назди мизоҷи худ бошад. шумо чӣ гуна агент шудед меҷгона ва чӣ шуморо бештар ҷалб кард дар ин кор? ман соҳибкор ҳастам. ба хотире ки банк омадам хуб пешвоз гирифтан ки чун ҳамкорӣ кардам, ба ҳамон хотир пешниҳод кардам, ман қабул кардам агент шудан. чӣ зиёдтар шуморо ҷалб сохт? ғайр аз оне ки хай имкон ҳаст дар он ҷо, яъне ки пул ба даст овардан, яъне ки барои ки ман худам аз банк кредит гирифтагиам, аз телефони худ ворид мекунам, чунки барои хизматрасонии мардуми мо осонтар шавад. Аз бозор омӯзиштагӣ муштариён мебиёянд, аз телефони худ ворид мекунам пагашини муштариёнро. барои ки ман худам ки кредит гирифтагӣ ҳастам, аз телефони худам осонтар аст. ман намерам саргардон намешавам, ҳамунҷа ман худам аз телефони худам ворид мекунам агент шуда. мизоҷон одатан кадом хизматрасониро аз шумо талаб мекунанд? бисёртар вақте ки мебиёянд мегӯянд ки пулро ворид кунед, чек талаб мекунанд. ман вақте ки мегзаронам сообщение ки мебиёяд нишон медиҳам, мегӯям мана чек. во як хеле ҳаст ки мисол бовар намекунанд, қоғази чеки ман кани гуфта, ман аз телефони худам нишон медиҳам ки мана чек ҳаст. осон марҳамат, чек омадааст, ба маблағи шумо ворид гашт. ки мисол ба банк муроҷиатам кунед, мисол чекаш ҳаст манда. ҳамкории шумо умуман бо банк ба рушди тиҷоратии шахсии шумо умуман чӣ гуна таъсир расонд? таъсир хуб расонд, ба хотире ки банк ба ман хеле кӯмак кард. ман бизнеси худро калон кардам. 6 моҳ шуд ба ҳамкорӣ дорам ба банк. муштариёнро ҳам осонтар шудагиаст. муддати чанд мешавад ки шумо аллакай муштарии бонки Арванд ҳастед? 6 моҳ шуд. 6 моҳ. ва дар ин 6 моҳ ҳамчунин боз илова агент кор мекунад. миҷона мегуфтед, оё барои шумо истифода аз абзорҳои рақамӣ пешниҳод шуда аз ҷониби бонки Арванд қулай аст? бале, қулай аст. барое ки ҳар дафъ банк рафтан намегирам, аз телефони аз ҳамёни худам пули пагашани худамро пардохт мекунам. аз ҳамин хотир хеле қулай аст. вақти худро сарф намекунам, ба он хотир аз ҳамёни худам мегзаронам, ҳам муштариёнро, ҳам аз худамро. яъне ки дар аввал ва лаҳзае ки шумо муштарӣ шудед, ҳамон вақт аллакай ҳамён буд ва истифодабарӣ аз ҳамон якум аз ҳамон рӯз рӯзе ки рафтам ҳамён буд. пешкаш кардан дар телефон фаҳмондан чӣ гуна кор мекунад, чӣ гуна кор мекунад. 2 моҳ баъде ки ҳамкорӣ бо банк кардан, пешниҳод кардан ки агент мехоҳӣ шудан. мисол гуфтам ки майлаш, барое ки ба он хотире ки мисол ҳамкорӣ хуб кардан кардем, ба лавзи ширин, муомилаи хуб, фоизҳои паст. фоизҳои хуби паст. пас аз таъсиси чунин нуқтаҳо дар маҳалли шумо чӣ гуна тағйиротҳо мушоҳида кардед шумо? муштариён ба мағозаи худам меоянд, пешниҳод мекунанд, ман қабул мекунам. умуман савол ҷавоб мекунам ба шумо? муштариён мебинанд саволҳои зиёд метиҳанд масалан? не, ҳамин мебинанд ки осонтар аст чем рафтани банк рафтан. мебиёянд айди худро пешниҳод мекунанд, аз ҳамёни худ пардохт мекунам. ардашер, мегуфтед агентии бонк дар васеъ кардани дастрасӣ ба хизматрасониҳои молиявӣ дар маҳалҳои дурдаст ё серодам чӣ нақш мебозад? хеле ки мо гуфта будем Берӯзҷон, ба ғайр аз он ки агенти бонкӣ барои мизоҷон як манбаи осонтарии робита бо бонк мебошад, вай бо як дигар мақсади асосии на танҳо бонки Арвандро, балки тамоми сохтори бонки Тоҷикистонро барои сохтори бонки Тоҷикистон як нақши калидӣ мебозад. барои он ки мизоҷ на танҳо дар ноҳияҳои дурдаст бошад, балки дар ҷойҳои серҳолитарин ё шаҳрҳои калон ҳам низ бошад. ин ба агенти бонкӣ вақте ки муроҷиат мекунад, дар вақте ки ба мизоҷи мо хизмат мерасонад, он дар ҳамин замон ҳам он як маърифати саводнокии молиявиро ҳам низ меомӯзонад. барои васеъ кардани стратегии омӯзониданӣ ва инкишоф додани маърифати молиявиро нақши калидӣ ва стратегӣ мебозад ба бонк. на танҳо хизматрасонии бонкӣ, вале рушди фарҳанги молиявӣ ва эътимоди ҷомеа ба низоми бонкӣ мебошад. чунин
чунин ҳадафҳоро низ ба мо агентҳои мо ба ин ҳадафҳои мо ёрдам мерасонанд. кадом хизматрасониҳои рақамӣ миёни муштариёни шумо бештар яъне ки талабот доранд ва шумо чӣ гуна маҳсулоти худро ба онҳо мутобиқ мекунед? айни замон дар байни хизматрасониҳои рақамии бонки Арванд бештар талабот ба маҳсулоти онлайни қарзӣ ва амонатгузории онлайн мушоҳида карда шудааст. мо як маҳсулот дорем бо ном тезқарз. тезқарз ин як маҳсулоти қарзӣ аст ки онро мизоҷони мо танҳо бо истифода аз ҳамёни электронии Арванд дастрас менамоянд. агар таърихи қарзии хуб дошта бошанд, қарзҳои изофагӣ аз дигар бонкҳо надошта бошанд, метавонанд дар муддати кам аз 1 дақиқа ба ҳамёни худ то 3000 сомон тариқи онлайн ба суратҳисоби амонатии худ қабул кунанд. беш аз 30% аз ҳаҷми умумии сандуқи қарзии бонки Арванд маҳз ба худи ҳамин тезқарз рост омада истодааст ва ин рақам рӯз аз рӯз моҳ аз моҳ афзоиш ёфта истодааст. ин ва шоҳиди он мебошад ки талабот ба чунин хизматрасониҳои рақамӣ низ ҳам афзоиш дода истоданд. ва бояз як хизматрасонии рақамии мо ин амонатгузории рақамӣ, яъне акнун шумо барои амонат гузоштан ба бонк ташриф рафт карданатон дар кор нест. шумо фарз кардем дар ҳамён 10,000 сомон пул доред дар ҳамёни Арванд, шумо мегиред ба хизматрасонии амонатгузории рақамӣ ворид мешавед ва бо 3 шарти ки шумо пешниҳод карда мешавад, якешро интихоб мекунед ва ҳамун 10,000 сомони худро на аз банкомату терминалҳо бозпас гирифта ба банк рафта пардохт намекунед. ҳамон ҷои нишастагитон дар 1 дақиқа мемонед ба амонат. яъне депозит гирифтан мумкин аст. мегиред ба депозит мепартоед. яъне чӣ қадар қулай шуда истодааст то ҳол. ҳам қарз гирифта метавонед, ҳам депозит гузошта метавонед. ҳамаш тариқи платформаҳои рақамӣ. ва хизматрасонии амонатии рақамии мо соли гузашта шурӯъ кардем ба ин хизматрасонӣ ва айни ҳол то зиёда аз 19% сандуқи амонатии бонк амонатҳои рақамиро ташкил ёфтааст. яъне барои бонк оли бо дар як соли пурра ба 19% афзоидан аз ҳаҷми умумии сандуқи бонк, ин хеле як чӣ мегӯям факти як аҷиб аст. яъне боз ҳам такрор мекунем, ин онро мушоҳидат карда мешавад ки талабот ба ин хизматрасонии рақамӣ хело рӯз аз рӯз афзоида истодааст. ва рӯз аз рӯз саводнокии иқтисодиам низ баланд гашта истодааст. ба баҳри рушди рақамикунонии бонк соли ҷорӣ чанд моҳ пеш мо боз як маҳсулоти қарзӣ барои мизоҷоно пешкаш намудем. ин бо ном қарз 24/7, яъне 24 соат кадом рӯз дилхоҳ метавонед тариқи ҳамёни Арванд то аллакай 3 не 10,000 сомон мегиред. дар бо 2-3 клик шабона аст, рӯзи истироҳат аст, фарқ надорад. медароед ба ҳамёни Арванд 10,000, 8,000, 9,000, 7,000 чӣ қадar зарур бошад, дар кам аз 1 дақиқа ба ҳамёни мобилитон ворид мешавад. бори дигар ҳамин мегуфтед я чӣ тариқ фаҳмидам ки он нафароне ки таърихи қарзӣ хуб доранд, бале, акнун ва аз дигар бонкҳо қарздор нестанд. бо чунин маҳсулоти нав шумо агар қарз якта қарз дошта бошед ва таърихи қарзитон хуб бошад, шумо бе ягон мамоният метавонед ин хизматрасониҳо истифода баред. Ардаршер мегуфтед дар бораи ҳамкорӣ ба мисли бонки Аврупои таҷдид ва рушд каме нақл мекардед. маблағгузории ба даст омадаро чӣ гуна истифода мекунед? ҳамкории бонки Аврупои таҷдид ва рушд бо бонки Арванд як таърихи хело муддат бо сермуддат дорад. мо ҳамкориро бо ин бонк дар соли 2006 оғоз ёфтаем ва то имрӯз идома дорад. дар ин муддат бонки Аврупои таҷдид ва рушд ба бонки Арванд чандин
хати қарзӣ ва маблағгузории муҳими рушди стратегӣ пешниҳод карда буд ва охирин маблағгузории ин бонк ба бонки мо то имрӯз ки бузургтарин дар Тоҷикистон ба шумор меравад ки бонки Аврупои таҷдид ва рушд ба бонкҳои маҳаллӣ пешниҳод кардааст. Ин бонки Арванд мебошад. Дар тӯли 30 соли фаъолияти худи онҳо як бузургтарин маблағгузорӣ мебошад ки тибқи ин то 15 миллион доллари имея ҳамчун маблағгузорӣ барои рушди се самти соҳибкорони маҳаллӣ аст. Ин се лоиҳа аст. Лоиҳаи ГЕФ Тоҷикистон, маблағгузориҳои сабз, дастгирии занҳо зан дар тиҷорат ва дастгирии ҷавонон дар тиҷорат мебошад. ҳамин се самт аст ки бо бонки Аврупои таҷдид ва рушд мо ҳамкорӣ карда онҳо ба мо маблағгузорӣ карда барои рушди мо ҳам низ ва рушди мизоҷони мо хеле як кӯмаки бузург аст ва чӣ хеле ки гуфтем бузургтарин маблағгузорӣ дар Тоҷикистон аст ки ин бонк ба амал расонидааст. ва камтар кушоду равшан мекунам се ҳамин лоиҳаҳое ки мо номбар кардем. Қарзии сабз ин маблағгузорӣ мекунам ки лоиҳае ки ба ҳифзи муҳити зист, сарфи энергия ва истифодаи технологияи сабзро равона шудааст ки соҳибкорон метавонанд инчунин дар доираи ин лоиҳа то 20% грант барои рушди соҳибкори худ 20% грант аз ин лоиҳа дастрас намоянд. Яъне ин як шарти хело барои мизоҷони мо назаррас мебошад. ҷавонон дар тиҷорат як барномаи махсус барои дастгирии соҳибкорони ҷавон, таҳкими нақши онҳо дар иқтисоди миллӣ ва дастгирии соҳибкорони занон, пешниҳод кардани маҳсулотҳо, машваратҳои махсус барои баланд бардоштани имкониятҳои иқтисодии занон. ин барномаҳо на танҳо имкониятҳои нав фароҳам мерасонад, балки дар ташаккули иқтисоди фарогир ва устувори Тоҷикистон саҳми воқеӣ мегузорад. миҷгуна мегуфте дар соҳаи рақамисозии тиҷорат кадом масъалаҳоро ҳанӯз бояд яки бо ҷалби мушовирони касбӣ ҳал кард, масалан аз ёрдамчии овозӣ то ҳалли молиявӣ? хуб мешуд илова мекардан чек барои электронӣ рафтани муштарӣ. зиёдтар яъне ки он нафароне ки ба шумо муроҷиат мекунанд боз ҳам баргардем яъне чек талаб мекунанд. бале неки муштариҳо хеле хуб қабул кардагиянд ин бонкро. бисёр ҳозир талаботшон беҳад бисёр шудагиянд. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки тавассути барномаи машварат барои тиҷорати хурди бонки Аврупои таҷдид ва рушд шумо метавонед аз хизматрасониҳои мушовирони тиҷорат истифода баред. рақами телефон барои муроҷиат дар экрани шумо нишон дода шудааст ва ҳамчунин дар зернавишти подкаст оварда мешавад. бонки Арванд дар муқоиса бо дигар бонкҳо дар масъалаи дастгирии тиҷорати хурд чӣ бартариятҳо дорад? бонки Арванд аз оғози фаъолияти худ дар соли 2002 бо ягона мақсад ташкил ёфтааст ки ин мақсад дастгирии соҳибкорони хурд мебошад. яъне мо на танҳо як манбаи молиявӣ барои мизоҷони худ ҳастем, мо бо мизоҷони худ ҳамроҳ ҳастем дар ташкили соҳибкорияшон ё тараққиёти соҳибкорияшон. ва ғайр аз пешниҳоди хизматрасонии молиявии анъанавӣ ки дигар бонкҳо ҳам низ пешниҳод мекунанд, чунки ҳозир агар муқоиса кунем бисёри бонкҳо як маҳсулотҳо доранд ки аз дигар бонкҳо на он қадар фарқият дорад. ин бонк ҳам қарз пешниҳод мекунад, ин бонк ҳам бо чунин шартҳо қарз пешниҳод мекунад ва ба мо ба худ як ҳадафро ба пеши роҳ мондем ки мизоҷон мебиянд маблағи худро дар кори мегиранд ва мераванд бо кори худ овора мешанд. Не, мо ҳаракат мекунем бо мизоҷа ҳама вақт дар робита бошем, пурсон шавем ки фаъолияташ чӣ хел рафта истодааст
оё ягон кӯмак аз тарафи бонк дар кор бошад. чӣ гуна кӯмакҳо? фарз кардем айни ҳол дар сари дораи бонк як машварат рафта истодааст. Айни ҳол мо инҷо сабт карда истодем дар бонк сари дораи машварат барои соҳибкорони занон дар сари дора бо мақсади баланд гардонидани дониши онҳо дар соҳаи маркетинг. чун барои он ки соҳибкор бояд на он қадар чуқур, лекин рӯйноки камтар як чизҳои маълумот оид ба маркетинг дошта бошад ва ин чизро айни ҳол мо дар бонк гузаронда истодем. ва чунин машваратҳо, тренингҳо дар доимӣ мегузаронем. Инчунин барои соҳибкорон аз рӯи лоиҳае ки мо ҳам пеш гуфта будем ки бо Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд дар вақти зарурӣ мо як машваратчиҳои собиқадорро аз ин бонк ҷалб мекунем ки ба соҳибкорони мо машварат, яъне фарз кардем соҳибкорони мо дар манзилашон, дар ҷои корашон мехоҳанд об гузаронанд, обгузории қатрагӣ фарз кардем. дар ин ҳолат намедонанд, дақиқ намедонанд чӣ тавр кунанд, чӣ хел кунанд, аз чӣ оғоз карданд. дар ин ҳолат муроҷиат мекунанд ба мо ба ин соҳибкор машваратчи аз Бонки Аврупоӣ ҷалб менамоем ки дар ин ҳолат кӯмаки худро ва собиқаи худро нишон диҳанд. ин машваратҳо дар доираи ин лоиҳа мегузаранд ва ройгон ҳастанд. яъне мизоҷони соҳибкорони мо метавонанд ҳама вақт ба мо муроҷиат кунанд, мо ёрдами худро ҳатман мерасонем. мишгуна мегуфтед шумо чаро маҳз Бонки Аврандро интихоб кардед ва афзалиятҳои он барои шумо дар чист? Бонки Аврандро интихоб кардам ки ман соҳибкор ҳастам. ба ҳамон хотир омодан пешниҳодҳои хуб кардан, ҳамкорӣ кардем кадишон, хуб пешвоз гирифтан ва суханҳои хуб. бо давом метиҳем ҳамкориро. бароро пирӯзиҳои нав ба навро ба шумо мишгунам. ман орзуманд ҳастам. ҳадафи шумо дар самти рақамисозӣ дар 2-3 соли наздик кадом аст? ҳадафи мо хеле ки мо дар аввал гуфтем то соли 2027 ҳадафи рақамикунонӣ умуман на танҳо хизматрасониҳо барои мизоҷон, балки дар раванди кории дарунии худ низ мо рақамӣ карда истодаем. шояд зикр мекардам инро ҳам дар аввал. мо барои раванди кори худ мобайни кормандон низ рақамӣ карда истодаем ва мо ин ҳадафро идома меёбем, идома мекунем ва барои мизоҷон мехоҳем ба барномаҳои электронӣ гузарондани хизматрасонии нею ин як тағйироти фарҳангӣ шавад ва равиши нав дар муносибат бо мизоҷ бошад. таҳкими амният, сурати амалиёт ва таҷрибаи корбарии барномаҳои мобилӣ аҳамияти ҷиддӣ медиҳем. ин ҳама ба як ҳадаф равона шудааст ки рақамисозӣ на танҳо муосир бошад, балки воқеан муфид ва қулай барои ҳар як шаҳрванд гардад. Бонки Авранд дар ин самт ба як ҳадафи бузург нигаронда шудааст, табдил ёфтан ба бонки рақамии мардум ки ба эҳтиёҷоти ҷомеа ҷавобгӯ ва ҳамеша дар дасти ҳар як мизоҷ бошад. дар фарҷоми подкаст Ардашер ташаккури зиёд, меҷгонабону ташаккур мегӯям ки моро ҳамроҳӣ кардед ва ин подкаст як подкасти ҳамзамон дақиқ буд ва маълумоти бештар мо пайдо кардем. имрӯз мо фаҳмидем ки яке аз бонки муосир метавонад на танҳо таъминкунандаи хизматрасониҳои молиявӣ, балки як ҷузъи муҳими экосистемаи рушд бошад ки дар он ҳар як иштирокчӣ, хоҳ мизоҷ, хоҳ агент, хоҳ шарики байналмилалӣ саҳми худро дар рушди муҳити соҳибкорӣ мегузорад. лоиҳаҳои Бонки Аврупои таҷдид ва рушд оид ба маблағгузории Бонки Авранд на танҳо дар додани қарзҳо мусоидат мекунад, балки барои вусъат додани дастрасӣ ба қарорҳои рақамӣ низ мусоидат мекунад ки махсусан барои ҷавонон, занон ва соҳибкорони хурд
аҳамияти калон дорад. нашрҳои нави подкасти тиҷорат ва бонкоро пайгирӣ намоед то мо ба шумо боз ҳам бештар аз таърихи навгуниҳо қисса кунем. бо шумо буд беҳрӯз насриддинов ва дар фарҷом гуфтанӣ ҳастам. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.